чӣ гуна сироят ёфтед ва чаро пинҳон намедоред аз касе? ман дар ҳақиқат фикри худкуширо карда будам. муносибат ба занҳо дар ин боб аз мардҳо фарқ мекунад? ҳатто ҳуқуқи овоз бароварданро надоранд. имрӯз чӣ мушкилот доранд? кӯшиш мекунанд ки пул талаб намоянд. ҳамин фикри бад саратон омад ё не? фарзанди ту 2 сола буд, аз дастоди ман то 23 сол кардам. ту фикр намекунӣ ки ман чӣ қадар барои саломатии ту месӯзам? тахминан мо медонем ки шумо дар қатори бонвони камшумори тоҷик ҳастед ки бо вируси норасоии масунияти бадан яъне ВИЧ ошкоро зиндагӣ мекунед миёни мардум. метавонед қисса кунед ки чӣ гуна сироят ёфтед ва чаро пинҳон намедоред аз касе? соли 2010 вақте ки фарзанди ман аз дунё гузашт, ман аз ташхиси духтурон гузаштам, барое ки бисёр мехостам фарзанддор шавам ва дар ҳолати аз ташхис гузаштан муайян гардид ки ман гирифтори вируси норасоии масунияти одам ҳастам ва аз шавҳари муҳоҷири меҳнатӣ ва нашаманди тазриқӣ ба ин вирус гирифтор шудам. дар он вақт ман 23 сол доштам ва вақте ки аз ин беморӣ аҳли оилаи мо хешутабор огаҳӣ ёфтанд, аз сабаби ки маълумоти кофӣ надоштанд, фикр мекарданд ки ман ҳам ба қатори фарзандам ва пас аз он ки фарзанди ман аз дунё гузашт, шавҳарам аз муҳоҷират омада аз дунё гузаштанд, ман ҳам аз ин беморӣ фавт мекунам ва онҳо ҳатто фақат дар ҳамон фикру яъне ки сӯзиши худ буданд ки вақте ки ман бо модарам суҳбат мекардам ки ман як ҳолати бад қарор дорам вақте ки ман фарзандам аз даст додам, ҳама вақт модарам мегуфт ки фарзанди ту 2 сола буд, аз даст доди ман то 23 сол кардам. ту фикр намекунӣ ки ман чӣ қадар барои саломатии ту месӯзам? яъне ки онҳоро низ фаҳмидан мумкин буд, барое ки оилае ки яъне ки мавқеъи худро дар ҷомеа доштанд, дар оилаи онҳо яъне ки вируси норасоии масунияти одам пайдо гардид ва вақте ки маълумоти ман пурра гашт ва ман боварӣ пайдо кардам ки шахс бо ин вирус метавонад дуру дароз зиндагӣ кунад ва фарзанди солим ба дунё биёрад, шавҳари солим бикунад, ман яъне ки тарси ман дур шуд ва ман кӯшиш кардам бо яъне ки статуси кушода бо яъне ки оиди ин беморӣ ҳарф бизанам, то мардум бифаҳманд ки ин беморӣ на танҳо бемории шахсони нашаманди тазриқӣ ё ки кормандони шаҳвонӣ мебошад. ҳар як нафар новобаста аз ҳолати иҷтимоияш ба ин вирус, хавфи ба ин вирус гирифтор шуданро дорад. таҳмина ҳайдарова, сарвари шабакаи тоҷикистонии занони гирифтори вируси норасоии масъунияти одам. давоми 9 соли охир ҳуқуқ ва манфиатҳои сироятёфтагонро дар кишвар фаъолона ҳифз мекунад. чанде пеш номзадии ӯ ба дарёфти ҷоизаи байналмилалии International Women of Courage пешбарӣ шудааст. ин ҷоизаро ҳамасола департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико ба 10 зани ҳомии ҳуқуқи инсон месупорад. шумо 7 сол инҷониб раҳбари шабакаи тоҷикистонии занони гирифтори ВНМО яъне ВИЧ ҳастед ва тӯли ин муддат ҳуқуқи ин занҳоро ҳимоят мекунед. дуруст аст ки барои мусоидат барои ҳаёти орому осоиштаи онҳо шумо бояд пайваста аз мушкилоти онҳо огоҳ бошед ва шунидам ки чанде пеш як таҳқиқоте дар ин боб анҷом додед. имрӯз нафароне ки вируси норасоии масунияти бадан доранд чӣ мушкилот доранд? ахиран чанд нафар мавриди ин омӯзиш қарор гирифтанд? соли 2019 бо дастгирии фонди яъне ки хайриявии FU International дар ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки мо тадқиқот оиди саломатии репродуктивии занони бо ВНМО зиндагӣ кунанда ва ҳуқуқҳои онҳо гузаронидем. таҳти тадқиқот 400 нафар зан фаро гирифта шуд. ин тамоми минтақаҳои шаҳру ноҳияҳо ба ғайр аз вилояти худмухтори кӯҳистони Бадахшон. мушкилоте ки пайдо гардид, ин пеш аз ҳама занҳое ки гирифтори ВНМО ҳастанд маълумоти яъне ки пурра надоранд
хонашин ҳастанд, аз шавҳарон, аз хешу табор, аз падару модар, яъне ки вобастагӣ доранд, вобастагии пулию молию ва ҳатто занҳое ҳастанд ки ҳатто ҳуқуқи овоз бароварданро надоранд, яъне вобаста доранд аз хусуру хуштомад. Мутаассифона дар бисёр ҳолат занро новобаста аз он ки вай аз шавҳари худаш ба ин вирус гирифтор шудааст, аз хона меронанд, новобаста аз он ки вай 2, 3, 4 кӯдак дорад ва яъне ки ягон намуди кӯмак аз тарафи аҳли оилаи шавҳар дида намешавад. Бисёри занҳое ҳастанд ки яъне ки пас аз оне ки ба вирус гирифтор мешаванд, аз сабабе ки маълумоти кофӣ надоранд ва онҳо фикр мекунанд ки зиндагӣ ба ин яъне ки хотима тамома шуд, зиндагӣ давом намеёбад ва бисёре аз онҳо фикри яъне ки фикри худкушиам дар сари онҳо мебиёяд. шумо худатон чӣ вақте бори аввал фаҳмидед дар бораи бемориятон, ҳамин фикри ба саратон омад ё не? фишоре ки аз тарафи ҷомеа буд, фишоре ки аз тарафи оила буд, ки ман дар ҳақиқат фикри худкуширо карда будам, чунки дар як муддати кӯтоҳ ҳам фарзанди ман аз дунё гузашт, ҳам шавҳари ман ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ омад гузашт ва ҳам ба ман ин диагнозро мондан. Ин як ҳолати аз ҳама гӯё ки вазнинтарин дар ҳаёти ман буд, чунки ман намедонистам зиндагиамро аз куҷо сар кунам, чӣ хел сар кунам, чунки куҷо нигоҳ намекардам, хиёл мекардам ҳама ҷо барои ман шикаста аст. ин духтарчаи ман дар синни 2 солагӣ аз дунё гузашт. То ин дам хуб яъне ки ба воя мерасид, то 1 солагӣ ягон ҷояш дард намекард, кӯдаки яъне ки беқарор набуд, яъне ки бо тамкин буд, беҳуда гирён намешуд ва барои ман осон буд бо кӯдак кор кардан, чунки гирёнчак набуд кӯдак. шумо қаблан гуфтед ки боз мехоҳед фарзанддор шавед, лекин на ҳама медонанд ки чӣ хел як зани сироят ёфта метавонад фарзанди солим ба дунё орад. Метавонед каме шарҳ диҳед чӣ гуна ин имконпазир аст? Дар шароити имрӯза ин яъне ки таваллуд кардани фарзанди солим аз шахсе ки гирифтори ВНМО аст 100% аст, яъне ки 100% имконият дорад, чунки ҳаст табобатҳои зидди вирусие ки дар ҷумҳурии мо аз тарафи фонди глобалӣ харидорӣ мешавад ва дастраси ҳама шахсони гирифтори ВНМО мебошад. Вақте шахс таҳти табобат аст, сарбории вируси вай дар муддати кӯтоҳтарин ба рӯ ба яъне номуайянӣ омада мерасонад. Вақте дар ҳолати номуайянӣ шахс метавонад оила барпо намояд, фарзанди солим ба дунё биёрад. Агар дар ҳолате ки зан дар давраи ҳомиладорӣ муайян гардид ки зан гирифтори ВНМО мебошад, дар ин давра яъне ки ва сарбории вирусаш бисёр бениҳоят баланд аст ва давраи таваллуд кардан наздик мебиёяд, аз тарафи духтурон пешниҳод мегардад ки ба зан ки хоҳад ба буриши қайсарӣ розигӣ медиҳад, яъне ки бо тавассути буриши қайсарӣ зан метавонад фарзанд таваллуд намояд ва пас аз таваллуд яъне ки шир намаконда ба табобати зидди вирусӣ дар тӯли 1 моҳ кӯдакро ба доруи зидди вирусӣ низ фаро гирифта мешавад ва дар давоми 16 моҳ кӯдак таҳти назорати духтурон аст ва пас аз 1 солу 6 моҳ аллакай духтурон ташхиси муайян кардане ки кӯдак гирифтори ВНМО ҳаст ё нест муайян мекунанд дар ҳолати дар бисёр ҳолатҳо, яъне ки кӯдак солим мебояд, барое ки шири модар нахӯрдааст ва сари вақт ба табобати профилактикӣ фаро гирифта шудааст. Шахсе ки гирифтори ВНМО ҳаст бояд ки шарики ҷинсии худро огоҳ намояд ки гирифтори ВНМО ҳаст ва дар кадом ҳолат қарор дорад. Дар ҳолати мо бошад, шавҳари ман солим мебошад ва ҳолати вируси ман дар сатҳи номуайянӣ қарор дорад ва мо пеш аз оне ки оила барпо намоем дар яъне ки бо духтуроне ки дар ин самт сару кор менамоянд бо онҳо вохӯрдем дар як ҷоягӣ машварати онҳоро гирифта баъд оила барпо намудем. Айни ҳол яъне ки тайёрӣ бар он дида истодем ки фарзанддор шавем.
тақрибан чанд оила ҳастанд мехел дар тоҷикистон ки якашон солим бошаду дигараш зиёда аз 1000 нафар оилаҳое ҳастанд ки яъне ки ин гуна оилаҳоро оилаҳои дискорданти меноманд. яке аз онҳо гирифтори венемия мебошад ва инҳо таҳти назорати марказҳои спид қарор доранд. як чиз ҷолиб аст ки чаро шумо маҳз барои занҳо созмон таъсис додед, магар муносибат ба занҳо дар ин боб аз мардҳо фарқ мекунад, яъне зани тоҷик бештар ниёз ба дастгирӣ дорад? барои зани тоҷик гирифтор шудан ба венемо ва зиндагӣ намудан дар шароити имрӯза бениҳоят мушкил аст, чунки на танҳо худи зан ва инчунин фарзандони онҳо низ ба яъне ки табъиз гирифтор мегарданд аз тарафи табибон, аз тарафи дигар мақомотҳо, аз тарафи оила. мутаассифона солҳои охир яъне ки интегратсия шуда истодааст ва марказҳое ки шахсоне ки дар марказҳои спид таҳти табобат фаро гирифта шуда буданд, аллакай дар шаҳри Душанбе онҳоро ба марказҳои саломатӣ фиристода истодаанд ва дар он ҷо ҳастанд ҳолатҳое ки сирри онҳо ошкор мегардад ва ҳолатҳое ҳастанд ки ҳатто худи ман ҳам ба он рӯбарӯ гардидам ки кӯшиш мекунанд ки шахсе ки гирифтори венемио ҳаст аз охир аз ҳама пас ба он кас хизматрасонӣ намоянд, бо як сухани дурушт, бо як сухани дағалона нисбати шахси бо венемо зиндагӣ кунанда яъне ки муносибат намоянд. ҳатто ҳолатҳое мешаванд ки аз шахсоне ки гирифтори венемо ҳастанд пул талаб намоянд. тибқи қарори вазорати тандурустӣ таҳти рақами 600 шахсоне ки гирифтори венемо ҳастанд тамоми намуди хизматрасонии тиббӣ дар марказҳои тиббӣ яъне ки тиббӣ ки давлатӣ ҳастанд ва ғайри давлатӣ ҳастанд ройгон ба роҳ монда шудааст. дар тоҷикистон мардум бештар бо кадом роҳҳо ба ин дард гирифтор мешаванд? то соли 2013 дар ҷои аввал роҳҳои гузариш дар роҳи гузариш ин нашъамандони тазриқӣ меистоданд ва ҳоло бошад дар ҷои аввал роҳҳои гузариш ин алоқаи ҷинсӣ мебошад. одаме ки дар ин самт кор намекунад фикр мекунад ки ҳама он занҳое ки гирифтори венемо шуданд ин занҳои бероҳа ҳастанд ки бо воситаи алоқаи ҷинсӣ ба ҳар як вай ба ин вирус гирифтор шуданд. мутаассифона ин хел нест. 3500 зан бошад, танҳо 3.5%-ро ин кормандони шаҳвонӣ ташкил медиҳанд. дигари ин занҳои хонашини покдамоне ҳастанд ки вируси норасои масунияти одамро аз шавҳарони муҳоҷири меҳнатӣ, нашъаманди тазриқӣ ва мардое ки бо алоқаи ҷинсӣ бо мардон доранд аз онҳо гирифтор шуданд. тахмина соли 2019 дар тоҷикистон ҳадди ақал 50 нафар барои барқасдона гирифтор намудани шахсони дигар ба вируси норасои масунияти одам гунаҳгор дониста шуданд тибқи моддаи 125 кодекси ҷиноӣ. аммо ман шунидам чанде пеш ки созмонҳои байналмилалӣ гуфтанд ки вуҷуд доштани чунин як модда бар зидди меъёрҳои байналмилалист. ин чӣ маънӣ дорад? дар ҳақиқат ин дуруст аст. доштани чунин модда бархилофи яъне ки стандартҳои байналмилалӣ мебошад, чунки доштани чунин модда характери дискриминатсионӣ нисбати шахсони бо венемо зиндагӣ кунанда дорад. яъне ки тибқи ин моддаи 125 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон банди 1 агар шахс дидаву дониста ҳаёти нафари дигарро таҳти хатар гузорад, дар ин ҳолат низ ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида мешавад ва ҳатто аз озодӣ аз муҳлати 1 то 8 сол низ аз озодӣ маҳрум намоянд тибқи ҳар се бандҳое ки дар ин модда вуҷуд дорад. яъне ки гуфтанед ки агар ҳатто як нафаре ки вируси норасоии масъуният дорад нафари дигарро олуда накарда бошад ҳам танҳо барои зери хатар гузоштани ҳаёти ӯ ҷинояткор ҳисобида мешавад. агар ба гузашта назар кунем, ба назари шумо тавоноии шумо дар чӣ зоҳир меёбад? дар маълумотнокӣ яъне ки ман маълумоти кофӣ дорам, тамоман тарс надорам.
ақидаву фикру ақидаҳое ки дар атрофи он аст ба ман ягон таъсир намерасонад ва дигар ин масъала ки бошад ин ҳам кори дӯст дошта дорам.